дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри хуҷанди вилояти суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳи коркард ва истеҳсоли конструксияҳои металлии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сохтмони кабирро ифтитоҳ намуданд. коргоҳи коркард ва истеҳсоли конструксияҳои металлӣ ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи солҳои рушди саноат 2022-2026 аз тарафи соҳибкори ватанӣ Комил Турдибоев бунёд шудааст. Бо таъсиси коргоҳи нав 20 нафар бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардид. бо дар назардошти афзоиши талабот ба маҳсулоти коргоҳ ва саривақт иҷро намудани фармоиш боз 10 нафари дигар ба кор ҷалб карда мешаванд. ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки металл ба коргоҳ аз дохил ва хориҷи кишвар ворид гардида раванди коркард ва истеҳсоли конструксияҳо тавассути хатҳои муосири технологӣ ба роҳ монда мешавад. дар коргоҳи навбунёд номгӯи зиёди конструксияҳои металлӣ аз ҷумла гунбазҳо барои бинои иншооти гуногун, маҷмӯаҳои варзишӣ, терминалҳои мусофирбарӣ, истгоҳҳои роҳи оҳан, намоишгоҳҳо, пулҳо, роҳҳои пиёдагарди рӯизаминӣ ва амсоли ин бо шаклу андозаҳои зарурӣ бо сатҳу сифати баланд коркард ва истеҳсол мегардад. ба гуфтаи мутахассисон конструксияҳои металлии коркард ва истеҳсоли коргоҳ дар асоси лоиҳаи иншооти сохташаванда бо фармоиши мизоҷон омода карда мешавад ки муҳлати истифодаи тӯлонӣ доранд. дастгоҳу таҷҳизот барои коркарди металл ва истеҳсоли конструксияҳо аз Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин дастрас гардидааст ки онро мутахассисони тоҷик васлу насб намуда идора менамоянд. бояд гуфт ки коркард ва истеҳсоли конструксияҳои металлӣ аз 1 то 5 сантиметра чанд марҳила, нахуст буридан, баъдан ба шаклдарорӣ, кафшергарӣ, ҷамъу васлнамоӣ ва ниҳоят рангуборро дар бар мегирад. ҳангоми воридот шудани ашёи хом ба корхонаи мо аз аввал аз хати буриш сар мекунем. баъди хати буриш ба андоза шакл даровардан, баъди он кафшергарӣ, баъди он насб васл. хатҳои истеҳсолӣ ба корхонаи мо аз давлатҳои Россия, Ҷумҳурии Халқии Чин ворид ва насб карда шудааст. ҳамаи таҷҳизотҳоро худи кормандони ҳамин корхона насбу васл кардаанд. имрӯз бе ягон мушкилӣ ин таҷҳизотҳоро идора карда корро ба пеш бурда истоданд. мо соҳибкорро миннатдорӣ худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. барои дастгирӣ ва пешравии кори мо шароит фароҳам меоранд. аз ин рӯ кӯшиш менамоем ки маҳсулоти босифат, яъне конструксияҳои металлӣ истеҳсол намуда дар рушди соҳаи саноати мамлакат саҳмгузор бошем. зимни шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки иқтидори истеҳсолии коргоҳ дар як сол ба ҳисоби миёна 400 тонна конструксияҳои металлии дорои сифати баланд мебошад. ҳоло дар мамлакат талабот ба конструксияҳо аз оҳан ҳамчун масъулаи сохтмонӣ зиёд аст. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сохтмони кабир аз зумраи аввалин коргоҳҳоест ки дар шаҳри Хуҷанд ба коркард ва истеҳсоли конструксияҳои металлӣ ба фаъолият шурӯъ намуд. аз ин рӯ масъулони коргоҳи нави саноатӣ нақша доранд ки бо истифодаи босамар аз иқтидорҳои мавҷуда то андозае ҳам бошад талаботи бозори дохилиро бо ин навъи маҳсулоти ивазкунандаи воридот таъмин намоянд. имрӯзҳо конструксияҳои металлӣ ба ҷумҳурӣ асосан аз кишварҳои хориҷ бо нархи гарон ва масрафи зиёд ворид мегардад. акнун дар коргоҳи навбунёд конструксияҳои оҳанин бо шакл ва андозаҳои гуногун ҳам бо фармоиши мизоҷон ва ҳам вобаста ба талаботи бозор коркард ва истеҳсол карда мешавад. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сохтмони кабир ки дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар сохтмон ва бунёди иншооти таъиноти гуногун аз қабили сотунпояҳои парчами миллӣ, нишони давлатӣ, қалъаҳо ва коху маҷмӯаҳо саҳми назаррас дорад шинос шуда ба корҳои анҷомдодаи мутахассисони
мутахассисони тоҷик баҳои баланд доданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фаъолияти босамари коргоҳ ва ҷиҳати тараққӣ додани соҳаи мазкур ба кормандон маслиҳату тавсияҳои судманд доданд. ба таъкиди президенти мамлакат, шаҳри Хуҷанд барои рушди соҳаи саноат, хусусан коркард ва истеҳсоли масъулаи баландсифати сохтмонӣ аз металл имконияти воқеӣ дорад.